فاکولتети филологияи тоҷик яке аз факултетҳои таърихӣ ва бо нуфузи донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ мебошад. аз рӯзҳои таъсисёбӣ то имрӯз факултет ҳамчун такягоҳи асосии сиёсати давлат дар рушди забон, адабиёт ва дар маҷмӯъ соҳаи маориф фаъолона саҳм мегузорад. имрӯз дар таркиби факултет 48 нафар устодони соҳибтаҷриба фаъолият доранд. аз ҷумла докторону профессорони шинохта, доцентон, муҳаққиқон ва омӯзгорони ҷавони умедбахш. иқтидори илмии факултет 77%-ро ташкил медиҳад ки ин рақам нишондиҳандаи баландтарини сатҳи касбият аст. танҳо дар 2 соли охир 15 омӯзгор рисолаҳои илмии худро ҳимоя карданд ва ин натиҷа нишондиҳандаи рушди устувори илмӣ мебошад. дар соли 2025 факултет ба дастовардҳои назарраси илмӣ ноил гардид. дар ин давра дар факултет 1 китоби дарсӣ, 8 монография, 16 дастури таълимӣ, 3 барномаи таълимӣ ва 1 фарҳанги шеваҳо ба нашр расид. ҳамчунин аз ҷониби докторону профессорон, доцентон, муҳаққиқон ва омӯзгорони ин факултет 169 мақолаи илмӣ ба чоп расидааст ки аксарияти онҳо дар маҷаллаҳои тақлидшаванда ва байналмилалӣ ба нашр расиданд. донишҷӯёни факултет дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ пайваста комёб мегарданд. аз ҷумла дар озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ, озмуни ҳар он кас ки шоҳномахонӣ кунад, забондонӣ, ҷаҳондонӣ ва ғайра ҷойҳои ифтихориро сазовор гаштаанд. дар ин факултет ҷиҳати рушди истеъдоди ҷавонон маҳфилҳои зиёди илмӣ ва эҷодӣ амал мекунанд. аз ҷумла забоншиноси ҷавон, адабиётшиноси ҷавон, адибони ҷавон, методисти ҷавон, шоҳномахонӣ ва постдорони забони давлатӣ. факултети филологияи тоҷик имрӯз як маркази пуриқтидори илмӣ, таҳқиқотӣ, эҷодӣ ва таълимӣ мебошад. сармояи асосии он устодони донишманд ва донишҷӯёни соҳибистеъдоданд. факултети филологияи тоҷики донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ постдори забони модарӣ, адабиёти миллӣ ва ояндаи илму адаб ва фарҳанги кишвар аст.